аз соли 2027 дар шаҳри Хуҷанд таҷдиди пурраи низоми обу ташноб канализатсия оғоз мегардад. зеро шабакаи мавҷудаи даврони шӯравӣ дигар тавонои таҳаммули афзоиши аҳолӣ, сохтмони бо суръати биноҳои баландошёна ва сарбории зиёди хонаҳои бисёрошонаро надорад. барои татбиқи лоиҳа маблағгузорӣ аз ҷониби Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти вилояти Суғд пешбинӣ шуда, ҳамчунин $20 миллион има аз ҷониби Бонки Аврупоӣ ҷудо гардидааст ва ҳуҷҷатҳои зарурӣ айни ҳол дар баррасии ҳукумат қарор доранд. дар доираи корҳои ободониву созандагӣ ба ифтихори 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар Хуҷанд аллакай лоиҳаи сохтмони шабакаи нави обу ташноб ва истгоҳи тозакунии обҳои партов муаррифӣ шуда, тибқи он коллектори асосӣ ба масофаи 11 километр бо кубурҳои диаметрашон аз 800 то 1200 миллиметр пурра нав мегардад. раиси вилояти Суғд Раҷаб Аҳмадзода таъкид намуд, ки бо назардошти рушди шаҳрсозӣ чунин таҷрибаро бояд ноҳияҳои Бобоҷон Ғафуров, Бустон, Гулистон ва дигар шаҳру ноҳияҳое ки бо камбуди инфрасохтори обу ташноб рӯбарӯянд, низ пайравӣ намоянд. зеро бенавсозии ҷиддии низоми кӯҳна дигар ҷавобгӯи ниёзҳои имрӯза нест.